дар меҳмонии мо ҳузур доранд, читаре ки ҳамкорам шукрона қайд карданд, ғолиби озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат ва ҳамчунин донишҷӯи курси чоруми донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддини Айнӣ, Қурбонзода Гулҷаҳон, шуморо хушомадед мегӯям ба барнома. Биёед дар оғози суҳбат мегуфтед ки соли чандум аст шумо дар ин озмун иштирок мекунед ва ба тавсияе ки шумо хостед ки ба озмун иштирок кунед? ҳамеша тавсиядиҳанда ва пешравандаи инсон ин омӯзгор мебошад. Омӯзгорони донишгоҳ саъю талоши мана дар дарсҳо диданд ва пешниҳод карданд ва ман тӯли 2 сол тайёрӣ дида баъд дар озмун иштирок кардам. Соли аввал аст ки иштирок кардам ва хушбахтона муваффақ шудам. Яъне шумо як соли аввал омодагӣ дидед ва соли дуюм иштирок кардеду ғолиб омадед? Бале, хушбахтона. ва чун шумо донишҷӯ ҳастед, донишҷӯи курси чорум читаре ки қайд кардем, барои шумо мушкил набуд ҳам омодагӣ дидан ба озмун иштирок ва ҳамчунин ба дарс рафтан дар донишгоҳ? Хушбахтона мо дар донишгоҳ, яъне ректори донишгоҳ як шароити мусоида барои донишҷӯёне ки иштирок мекунад, онҳоро дар ҳама самт, яъне дастгирӣ карда шароитҳои мусоид барои онҳо фароҳам меоварад. Саломат бошед ва биёед мегуфтед ки саволҳои даварон чӣ гуна буданд? Умуман рафти баргузории озмун чӣ гуна буд? Албатта табиист ки вақте ҳар давр аз як давр ба даври дигар мегузаред, мушкил шудан мегирад. Барои шумо ин ҳама чӣ гуна буд? Чӣ хеле ки ҳамагон медонанд, номинатсияи химия яъне аз 3 давр иборат аст. Якум яъне ҳал кардани масъалаҳои хетия, дуюм назариявӣ ҷавоб додан ва сеюм иҷрои таҷрибаҳо мебошад ки ҳар як давр ба худ яъне мушкилӣ дорад ва хушбахтона бо тайёрии зиёд мо рафтем. Саволҳое ки аз тарафи ҳакамон барои мо пешниҳод карда буданд ҳам мушкил буданд, лекин мо бояд қайд кунем ки хушбахтона низомномаи озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат аз рӯи ҳар як номинатсия барои ҳамагон дастрас мебошад ва мавзӯъҳое ки аз рӯи низомнома буданд, ман ҳамаи онҳоро тайёрӣ дида будам ва бо як тайёрии хос ба он ҷо рафта будам. Шумо ҳамчун нафаре ки аллакай роҳи муваффақиятро тай кардед, ҳама даврҳои озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифатро гузаштед ва ғолиб омадед, барои нафароне ки мехоҳанд соли оянда дар озмун иштирок кунанд чӣ тавсияҳо додан мехоҳед? Аввало гуфтани ҳастам ки инсон вақте ки ба як кор ҳиммат мекунад ва мақсад мегузорад, ин беҷавоб намемонад, ба шарте ки он талош кардад ва яъне вақти худро беҳуда сарф накарда аз рӯи гуфтаҳои шахсоне ки ғолиб меоянд ё аз тарафи омӯзгорон ба онҳо чӣ тавсия дода мешавад, бояд аввало ҳатман иҷро кунанд. Ва ман ҳамчун ғолиби озмун барои онҳо тавсия медиҳам ки ҳамеша талош кунед, аз хондан даст накашед. Яъне вақте ки аз решаи ҳамин калимаи озмун бармеяд фуруғ, яъне ин оянда барои рӯшноии Тоҷикистони азизамон мебошад. Саломат бошед, ташаккури зиёд ба шумо барои як суҳбати пурмуҳтаво ва тамошобинони азиз ёдовар мешавам ки дар меҳмонии мо ҳузур доштанд ғолиби озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат, ҳамчунин донишҷӯи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддини Айнӣ, Қурбонзода Гулҷаҳон. Бахшҳои дигари барнома